салому алейкум дӯстони азиз, муроҷиати мо ба Яҳё ҳиҷом аст. Яҳё бародари азиз, нарушение кардӣ. Бачаҳои азиз, замзам умрара дидӣ? Ин ҳами Яҳёе ки ҳозир ман сурат чамудам дар ҳамиҷа. Ҳами Яҳёи сурат чамуд. Ҳами Яҳё ҳиҷом буд. Не ки ба розигии Худованд ва ба розигии бародаро Яҳё ҳиҷомро замзам ҳиҷом кард. Ҷои нав шуд дар шаҳри Нижний Новгород. Бародари азиз муборак шавад. Дӯстон видеоша мемонам. Бачаҳои Нижний Новгород кадмит ҳастӣ. Тамоми номи дорӯҳо, тамоми ҳиҷомҳои хуб, фита бошка ҳама дар ин бародар ҳастад. Видеои ман деҳқони дар ҳами замзам умра карда истодамаш. Ҳамин бародарам занг бизанед, суҳбат кунед аз номи бобоҷон 88 як дастгирии мошинаш мекунем. Силкаи каналашам дар таҳт мемонам. Худованд ҳифз накуна. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи бародари азиз ба пеш. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстону бародарони азиз, Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Дӯстои ман, хуш омадед ба саҳифаи мо. Бародарҳое ки моро пайгирӣ доред, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, обуна шуданро фаромӯш накунед, поделиться кунед ҳамин видеои моро, якта лайк, якта коммент монед, баъд видеоро то охир тамошо кунед. Бародарои азиз, хушхабари мо ин аст, хеле шумо мебинед, замзам ҳиҷома кушода шуд дар Нижний Новгород. Ба чӣ хотир бародарои азиз замзам ҳиҷома? Хеле шумо медонед, ҳар моҳ қариб ки замзам умраи моҳ бародарҳоро равон кардаистаи зиёрати хонаи Худо, шароитҳои беҳтаринро ба ҳамон хотир имрӯз якумин замзам ҳиҷомаи худа кушода кард дар Нижний Новгород. Шумо метавонед ки иншоалло ба боварӣ муроҷиат кунед. Ҳамаи шароитҳоро дар он мо муҳайё кардаги ҳастем барои бародарҳо ва кӯшиш мекунем ки замзам ҳиҷомаро дар дигар шаҳрҳо ҳам иншоалло ба наздикӣ кушода кунем барои бародарҳо. Шароитҳои хуб шумо мебинед, ҳиҷома, вакуумни массаж, душавой, аппаратни ва инчунин гвоздтерапия ҳам дар ин ҷо мо иншоалло ки рӯзҳои наздик ҷо мекунем. Аз ин тараф бошад душавои кабин барои бародарҳо. Иншоалло ки шароитҳои беҳтарин аст. Вақте ки мақсад миянд дар бочка медоранд, мегзаранд дар қисми душ. Бародарҳои азиз, мо ҳаракат мекунем ки алҳамдулилла дар дарони ҳами замзам ҳиҷомаи мо шароитҳои хуби барои шумо иншоалло ки муҳайё кунем. Нафарҳое ки аз дарди миён, аз страхандроза, грижа, воспалени мақсад азият мекашанд, метавонанд ки фақат ба боварӣ барои мо муроҷиат кунанд бародарҳои азиз. Ва нафарҳое ки вақте ҳиҷома кунӣ меён, баъди ҳиҷома бародарҷоно аз мо якта қуръони дигар туҳфа мегиранд бародарҳои азиз. Инашам туҳфа ҳаст ва якта оби замзами дигар ба ҳамон хотир замзам ҳиҷома бародарҳои ба ҳамон хотир бародарҳои азиз метавонед ки ба боварӣ иншоалло барои мо муроҷиат кунем. номеро дар поёни экран мешавад ва нафарҳое ки мехоҳанд ҳаҷи умра бираванд, номеро дар болои экран аз ин тараф метавонед ки ба боварӣ барои мо занг бизанед. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони ман, дар хизмати шумо ҳастем. Адреси мо Чкалова 12, метро Московский. ҳамаи шуморо интизорем. Ассалам.